Ассалому алейкум амакаса, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Духтару ман ҳозир мехоҳам ки хоҳари азизамон Мадинаро ба шумо шинос намоям. Ин кас дар компанияи Faberlic кор мекунанд. Хела музди маоши хуб мегиранд, туҳфаҳои беҳтарин мегиранд ва ин кас шуморо мехоҳад ки ба командаи худ даъват намояд. онҳое ки мехоҳанд пул кор кунанд, пули хуб ба даст биёранд, метавонанд ки дар рақамҳои дар экран буда дар тамос шуда бо хоҳарамон Мадина дар компанияи Faberlic кор кунанд. шумо духтаро метавонед ки вақти худа бисанҷен, яъне ки бо Faberlic кор карда соҳиби музди маоши хуб шавен, туҳфаҳои беҳтарин шавен. аз шумо ҳеҷ чиз намерава, фақат телефони дастӣ ва интернет. агар ки ин кор ба шумо маъқул наояд, метавонед ҳар лаҳзае ки хоҳед аз компания боз хориҷ шавед. ҳатман ба хоҳари азизамон дар тамос шавед ва муваффақията ба даст биёред. духтаро мо пайкар омадем, ҳамин кӯдако торт гуфтагӣ буданд, пирожный. ман ҳозир духовка надорам, намуда омада ай пайкар ручкош ба мазаи ай пайкар харид кардем. ҳозир хона ки рафтам, ман шумода нишон медиҳам ки чӣ харидем. духтаро нигоҳ кунед, пакетҳои пайкар дигар хел шуда, ба дикаи Дубай омадем, ранги сабз барин шуда, пеш кабуд буд чанд сол. ман ҳозир харидом нашумода нишон медиҳам. духтаро инам хали занҷабил гирифтам, ай ҳами пайкар ба мазаанд 15 сомону 38 дирҳамда. баъд ини хали корзиначки гирифтем, ҳарду 16 сомону 16 дирҳам. баъд пирожный торти красный бархат гирифтем, 26 сомону 18 дирҳамда. як торти калона гирифтему, ай ҳамаш камакиам хел кусок бурида мондаги, ай ҳамно гирифтем. касе ки шоколадро нағз мебина, ай ҳамин пирожный, ай ҳамин торти трюфел бигирен, беҳад ба мазаи 45 сомону 15 дирҳам амиду кусокуш. баъд инҷода баъд стручковый перец гирифтам, 8 сомону 15 дирҳамда. хоч гирифтам, 17 сомону 80 дирҳам. мо нағз мебинем шавҳарам кати хоча. баъд помидор гирифтам, 15 сомону чанд дирҳамда. баъд батон гирифтам, батонҳои ҳами пайкар ба мазаам. маслои анкор гирифтам, сливочное масло. баъд нихе оливки гирифтам, иам хеле ба мазаи завтракада кӯдако нағз мебинам. макаронс гирифтам барои рувейда, 29 сомону чанд дирҳам. мармелади ҳалолаи духтаро 50 сомону 79 дирҳамда гирифтам. кӯдако мармелада нағз мебинам. баъд шоколади мерси гирифтам, махдум шоколада беҳад дӯст медорам, кофе шоколадам хеле чизои беҳад нағз мебинам. баъд сметана гирифтам якта 20%. инҷода картошка гирифтаму пиёз нагирифтам, пиёзу сабзӣ нагирифтам, магар имрӯз бо поён фуром айёварамон пиёза бихарам. инҷода боша гашнич ва пиёзи сабз. баъд себи сабз гирифтам, 87 сомону 19 дирҳамда. себ гирифтам, себи сабз, себи зард. баъд себи сурх гирифтам, инҷода 61 сомонда. кӯдакои ман себ хӯрам нестанд, амин шавҳарам ягон бихӯранд. баъд гулкарам гирифтам бо 19 сомонда. и дута баклажан гирифтам, ҳардаями 16 сомону 90 дирҳам шид. инами харидо будан ай пайкар духтаро. рӯзи бо рафта айёвар бояд пиёз бихараму сабзӣ. харидои мо 558 сомон шиданд. ма баланси картада бо сум доштем 50 сомон буд чанка ва минус карт, ҳамун картаи хучон картаи пайкар
картаи пайкар боша, бо ай ҳамун шумода скидка мешава. духтароя бура хариди оварам нишон битаму баъд бихезам авқот кунам. геркулес гирифтам, овсянка барои каша, баъд нишоиста гирифтам, ай ҳамин ёвар, инам барои завтрак, сири голландскӣ гирифтам, баъд кофеҳои 3 в 1 1 кап, ҳоли кофемашинамо овардаги нестам, рафта овардан дар кор. ман бисёр кофея нағз мебинам, барои ҳамун тез ҳар хел кофеҳоя мегирам. баъд ай Starbucks дута хеле пачка чаи ванилни латтея гирифтам. кофеҳои Starbucksам ба мазаанд. баъд капучино бо гирифтам, капучино мегум, карамелни латте бо гирифтам дута. баъд вафли гирифтам, кӯдако вафле нағз мебинанд, худмам нағз мебинам бо вафли коровка. ҳозир ҳамин семечкаи ҳаваста бисёри баъд ма чӣ кардагим нағз мебинам, шом пӯст кардаги тайёран ку. И сири виола гирифтам, суперконтик гирифтам бо M&M's, хаям хеле чанд намуд шоколад и чай бо ҳамин плиточник Казахстана беҳад нағз мебинам, шоколади ба маззаи. баъд баунти барои шавҳарам ва ё баунти нағз мебинанд и шоколади мерсию бо яктаи дигар кофе. ман асосан барои пиёз рафтагӣ будам, хонада пиёз набуд, ман гуфтам бурам пиёз бигириму баъд ҳамин мо занҳо чӣ хелем, вақте ки магазин рафтем ҳамун пиёз, барои пиёз ки рафтем чанд чизи дигар мегирем. мардакумон боша ихе нестанд, ҳамун нон гуфти пиёз гуфти мераванд ҳамун нону пиёза мегиранд. хуб пиёз харидам, баъд шалғам харидам, шалғам хонада ҳеҷ ки намерехтам, ман кӯдакимда тамоман намехӯрдам, ҳозир боша беҳад шалғама нағз мебинам, барои шӯрбо, барои ҳамин соусу чизо гирифтам. баъд сабзӣ гирифтам камтарак, 3 сомону 42 дирҳамда. мандарин гирифтам, килош 37 чанд буд, 33 сомону 20 дирҳамда гирифтам. кӯдакоям бисёр нағз мебинанд мандарина. кӯдакои мо қимева хӯрам нестанд, мандарин боша хай мехӯранша. инҷода баъд пудина гирифтаму салатни лист, бринҷи лазери афғонӣ гирифтам, 19 сомону 20 дирҳамда харидам. 1 килоям намеброяд и ҳамин лазеркати ман ошохушур карда метавонам. ангур гирифтам, баъд 19 сомону 31 дирҳамда. ҳозир гарм хонода хидмода хушу нигоҳ медоранд ангуре, мегӯям свежи нав кандагиай. баъд бодирин гирифтам бо 13 сомонда, рведам бодиринга хушрӯ мехӯра. и иҷода салат гирифтам, салати гулкарамӣ, баъд салати сабзигӣ. и пакета боша алоеай, ширай, баъд лимонад ай сиёма, сливки гирифтам барои пахтупаз, актимел барои кӯдако, кулча, баъд амхел нони сиёҳ. хеле харидо буданд. духтарам ҳозир ош тайёр мекунам, барои ин равған рехтам, гӯшта реза кардам, бирён шидан мегира. якта пиёзи калма реза кардам, ям ҳамроҳ мекунам, омехта мекунам то тайёр шидани ё сабзия пӯст карда реза мекунем. духтаро имрӯз рӯзи саиди ҷумъаи ҳамаи шумо табрик мекунам. илоҳо аллоҳи меҳрубон аз ҳамаи мову шумо розӣ бошаву дуову намозҳомона қабул гардона. инҷа сабзи реза кардам, ҳозир сабзиам ҳамроҳ мекунем, намак ҳамроҳ мекунем, намака камтар ҳамроҳ мекунем, бирён шава, ҳамин ширинии сабзия бигира. бо вақте ки обу биринҷа ҳамроҳ кардем бо як чашида мебинем, агар намакаш кам боша бо метавонем ки намака илова кунем. духтаро ина сабзи бирён шид, ҳозир 3 стакан об ҳамроҳ мекунем. барои ӯ 3 стакан ҳамроҳ мекунам ки ман бринҷи лазера тар намекунам.
ҳамон вақте ки об камтар ҷӯшид баъд бринҷро меандозам ки дар дарини ҳамин об бринҷмон паза нахуд тар кардаги будам ҳозир ям мешум нахудам меандозам. бринҷа шудем аҷа 1 кило ҳамаша андохтагӣ нестам камтара кардам барое ки ошхир нестан кӯдакҳои ман шавҳарам кӯдакҳо ошхир нестан. бринҷа тар накардам фақат ки ҳамин обш камтар бисёр таракай ҳамин обда бояд ки худаш боҷӯша и лазерай ман лазера тар намекунам. оби мо қариб ки чӣ шид қариб ки қоқшид. ҳозир ма чӣ меандозам зираи майда кардагӣ намакша бо як бор дигар мечашем духтаро ки намак соза ё кам ки боша бо хай илова мекунем. ҳозир обош полностью қоқ шавад баъд уже дам мепартоем. бинен ҳамон 1 килоя наандохтам чӣ бисёр шид. намакш камтаракай камтараки дигар намак ҳамроҳ мекунем. оғуш қоқ шавад бо як омехтаи дигар мекунем. тамом. оғуш қоқ шид духтаро полностью ҳамаша як байнда меорему баъд дам мепартоем. на ошимо тайёр шид духтаро бикунен хело хуш омад. гуфти гапо ки ош кардана ёд гирифтиам. аз ин ҳамаша омехта кардан дар корае ки сабзиош боло броянд. ин хел оши болаззат. ҳозир мешинем мо хӯрок мехӯрем. касе ки хурдеса боша иштиҳои том.